салом алейкум дӯсто. Ина имрӯз ман ба шумо мантӯи кореягӣ чӣ тарз тайёр шуданашо нишон медиҳам. Барои мо дар кор мешад дар инҷа ин пиёзи реза карда ва лагмане ки ба рис ба биринҷ тайёр карда шуда, иним хеле лагман аст мебурен. Баъд кӯнамол меган, решаи лӯбӣ, гӯшти гузаронда мисарафка гузаронда шуда, гӯшти гов, баъд пиёзи кабуд, чеснок ва кимчии кореягӣ. Дар инҷа туфу ном дорам, тобу. Ё ҳамаш дар бозори меҳрубон ҳастай. Ира инем хеле резаш мекунен ва дар дурни иш медозен. Хеле медозен. Баъд вобаста ба табу дилтон приправаошо медозен. Барои бомаза кардан мода камтарак тези, хонаи мода тезира дӯст медорам, қаламфур вобаста ба худтон махултон бошад. Баъд аз он приправаи гӯшти гов дар кор мешавад. Баъд аз он камтарак соевои соус камакак бидозем мешавад. ба таби дилтон вобаста ҳай. Баъд чорни перец медозем. Баъд аз он равғани обычный камтарак. Баъд кунҷудни масла, равғани кунҷуд камтарак медозем ва алдараш мекунем. ҳамаша алдараш мекунем. озя дақиқ. Мана дӯстон, баъд аз алдараш кардан инами намуд мешавад. Баъд он одамоне ки дар Корея ҳастану мисли ман кӯдаки майда доранд, вақт надоранд барои хамира кардану гирифтану барои зувола карда барои манту хамир гирифтанда, ина иншоалло насиб магазино биравен, любой супермаркета ина хеле сенг мандупи ҳастай бараққаҳои барои манту. Инам хелия гирифта масолиҳаша тайёр карда кор кунем мешавад. боз инамида тайёр мекунам. баъд манту тайёр. 일차로 찍어야 되나? 안 넣어도 돼. 응? ина дӯстон, мантуи мо хушрӯ пухтестай. ина ба он нафароне ки дар Корея ҳастану мантупазак надоранд, тарафи даисо будроен. ин хеле гулвай ҳастай, ранги гул борин мантупазак ҳастай. дар дурни ягон сковородка ягон вай духта бемалол пазем мешавад. иштавитон ба ҳама.